фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Польша таъин намудани ғайратшо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Федеративии Германия ғайратшо соҳибназар Қаноатшо ҳамзамон сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Польша таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 июли соли 2019. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Одиназода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Одиназода Назар Санг бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саидмуродзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидмуродзода Абдусамади Абдуваҳоб бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Муъминзод. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муъминзод Абдулмаҷид Мубин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Муъминзод. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муъминзод Абдулмаҷид Мубин сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи муовини якуми сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Музаффарзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Музаффарзода Дилшод Музаффар муовини якуми сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 июли соли 2019 дар бораи муовини сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Мусозода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мусозода Зайдулло муовини сардори Хадамоти зиддиинҳисории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.